Ассалому алайкум. Мо дар ин видео кӯшиш мекунем обрезка, яъне буридани дарахти чормағз. Ман ҳамин чормағзе, ки қариб ҳама хонаода ҳаст, лекин агар дида боше, ҳамин чормағз бисёр баланд мешавад. Ҳамин нави чормағз, ин асос нави чормағзи юнонӣ ҳам мегӯянд. Ҳамин намуди чормағза, ҳамин чормағзое, ки мо ҳаст хона монда. Ана, мақсади мо ҳозир чи? Мо чӣ хел кардан дар кор, ки мана ҳамина, ҳамин чормағз баланд нарава? Бисёри баъд ин чормағз худаш афзоишаш баланд мешавад. Барои ҳамин, агар мо ина ҳамин хел монем, вай накунем, ина ана беҳад тез тез афзоиш меёбад, баъд баланди бад мешавад. Ин ҳам вақти ҳосилда ҳосила гирифтан қин мешавад, баланди бад ки мешавад. Барои ҳамин мо чӣ кор мекунем? Мана ҳамин дар чормағзи мо дар ҳамин ҳолат ҳозир мо чӣ кор мекунем? Ай боло, ман ҳамин ҷое, ки мана дида бошед, ана ҳамиҷа, ҳамиҷа мо сар карда боло. Мана нигаҳ кунед, чӣ хел боло рафтагия. Ҳамина ай ҳамиҷа тахмин 60 сантиметр мемонем. Мана инҷа, инҷа ҳамчун проводник ина интихоб мекунем, байнда ки ҳаст. Хоб, ман ҳамиҷа мебурем ша. Бисмилла, ман ҳамиҷа мебурем. Мана, буридем боло. Манаи проводник. Ана поёна нигоҳ кунед, бародар. Мана поён се навда, якта, мана якум навда, мана якта, дута, дуюм навда, ин сеюм. Мана ин сеюм, се навда, яруси поён худаш тайёр шидагиа. Анаки дуюм, агар мана ина ҷои холигия, гарчанде байни ин кӯтоҳтарам боша, мо ҳамира интихоб кунем, барои ки ҳамиҷа навда ҳаст. Ин қатъи ин дуюм, ини қатъи навдаи камтар болотара. Ин агар сеюм ярус ҳисоб кунем, дуюм ярус ҳисоб кунем, мо ина чӣ кор мекунем? Ин навдара, мана, агар дида бошем, мана ҳамин ҳолатда ина тарафи и тараф, тарафи горизонталӣ, ина перевод мегирем, ина инҷа мебурем мо. Гарчанде иҷаам мешавад, не ки мо аниҷа мебурем. Мана ира мебурем. Навда буридем. Анаки ду ярус тайёр шид. Аниҷа омаданда, ман навда ки ин сумодагия камтар мемонем, иниҷа чор панҷ моҳча мемонем, ина мебурем. Баъд, хоб, анаки нигоҳ кунед, мана дарахти мо сеюм ярус, мана ҳамиҷа то ҳамиҷа мешавад. Мана ин болое, ки мо мондем, сеюм ярус тамом ҳами қатъи. Анакун боло рафтагӣ, оянда вақте ки навда мешавад, мо яруси охирро мекунем, дигар проводник боло намемонем, байна марказа мебурем. Вақте ки буридем, ҳамин дарахт, баландии дарахти мо, мана ҳаминҷа сар карда то ҳаминҷара ҳамагӣ мумкин 1,92 метр шавад, 1,90. Мана, дарахти мо ҳамиқа мешавад. Анаки навдое, ки поён будагиро мо вай мекунем. Хоб, мана иҷа калта мекунем, иҷа боб кардем. Ман навдае, ки поён рафтагӣ, мегирем. Дига мондагӣ, ҳамун тартибе, ки мо обрезкаи пешинада мекардем, ҳамун амалро иҷро мекунем. Ман ҳамин навдае, ки рост рафтагӣ, ина мегирем, бар будагӣ навдаро мегирем. Ина камтар кӯтоҳ мекунем, иншам ҳамин хел. Мана ин навда рафтагӣ, моҳчи беруниро мемонем. Хоб, ана навдае, ки дарун рафтагия, ина мегирем тараф. Хоб, навдада инам айҷа мегирем. Мана, мана ҳами чормағзи мо анами шаклда омад. Мана, ана оянда ҳамин дарахти мо баландиш ҳамқа мешавад. Мана ин чормағзе, ки мо ҳозир кардем пешаин чормағ, 3-4 сола чормағз буд. Мана ин чормағз 6-7 сола чормағзе. Мана чормағз калон. Мана мо чӣ шакл пеш, соли гузашта чӣ шакл қади бурдагӣ. Ман агар аҳамият доша, мана Мана, баландӣ мумкин 1,70, 1,80 ай замин. Мана, инҷо мо буридагӣ будем. Мана, нағз маҳкам шидагӣ. Мо ҳатто краскаам кардагӣ набудем соли гузашта, ки иҷа ҳатман кардан дар кора, ё оҳак, ё краска. Хуб, чӣ кор кардан дар кор? Мана, ай поён ярус якум, мана ами се навда якум ярус мешавад. Мана, як, ду, сета якум мемонем. Дуюм ярус, мана, нигаҳ кунед. Хуб, ина мемонем: як, ду, се, се ярус. Мана, навдуи боқӣ монда зиёдтие, ки ай ҳами поён ай ҳозир ду яруса. Мо аввал, барое ки болода ҳаст навда бисёре, мо барои муайян кардани ярус сеюм иноро мебурем зиёдиша. Мана, ин навдаро мегирем, калонам боша, ин дар кор не. Як хел буридан дар кор, як анам хел, ки манера буридем. Иҷа краска мекунем. Баъди ин ҳамон ҷое, ки мо мебурем, ҷои калон, ҳатман краска мекунем. Хуб, анаку барои ин ярусе, ки вақте ки мо ина мондем, ин дута ина ин тараф нигаҳ кунем, як сатҳда боша, ду, се, анами ҳами хел. Агар аминем, чорта монем, ҳичи намекунад. Ани зиёдти, ани навдара мегирем. Ана, анаки барои болоро муайян кардам. Ана, ин навдарам мегирем. Хуб, ярус дуюма мо мебурем, озӣ тайёр мекунем. Мана, якум ярус қава, зина якум шид, дуюм зина, мана, як, ду, сета мо мондем. Ана ку сеюмда чӣ кор мекунем мо? Манами якта айнҷа, якта. Хуб, ин дута, ду, се, ани навди калон се, ана ин намоне мешавад, чортара мемонем. Охирон зина, зинаи боло тамом. Мондагӣ ҳамин навдора мо мебурем, зинаи сеюмам тайёр мешавад, тамом. Ана ин навде, ки ай байн рафтагӣ баланд, мо проводник дига намемонем, мо проводник дар кор намешавад. Мо ба шакли ҳамн паст вай мекунем, дига боло вай намекунем. Фақат бояд навдо тарафи горизонталӣ ҳаракат кунанд. Ма ҳозир ваям мебурем, мебинем. Мана, мо зинои ҳами ай поён то боло се зина мо вай кардем, мондем. Мана, якум зина, як навда, дута, мана, сета. Дуюм зина, як, мана, як навда, як навда, ду, ин сета, сета мондем. Охирон зинаи мо як, ду, се, иҷа мо чорта мондем, якта дига тараф мондем. Анаки нигоҳ кунед, боло тамом. Мо ай ҳамиҷа вай кардем, на ки ҳамин ҷои буридагиро ҳатман. Ман як саат, ягон соат пас, мана, овуш қоқ шава, ҳамин вай мешава, ҳатман краска ё оҳак кардан дар кор. Ҳозир мо чӣ кор мекунем? Ман ҳами мондагӣ чизе, ки мондем, қабатҳоро муайян кардем. Ҳамина ай рӯи ҳам тартибе, ки мо гуфта будем, чӣ хел кардан дар кор, ай ҳам тартиб қатӣ мебурем. Мана, инҷа агар ин навди асосӣ мо боша, мана, ина мо бояд гирем яташа, лекин ай сабабе, ки мана, инҷа ҳосил омадагиай, мана, ин навду мо нормировка мекунем. Мана, инҷа мебурем. Хоб, навда меиста худш. Инҷада поёна инҷара мегирем. Хоб, анҷа перевод. Хоб, ин навди болодам ҳами хел. Мана, инҷа оҳиста перевод мегирем. Так, ана, инҷа омаданда, мана, инҷа ани навда дида бошед, боло моҳчои, мана, ҳосила, ини поён будагиша мо мегирем ай. Хоб, мана, инша мебинем, иншам ҳами хел ҳосил омадагиай. Мана, инда анамиҷа. Инҷа инҷа бояд ҳосил шавад. Ана инам ҳами хел. Мана навде ки пара рафтагира мо намегирем ай бехел, барое ки мана инҷа ҳосила ки гирифтем, баъд хай баъд мебурем, мепартемша. Хуб, ана ана инҷа омаданда мана ин навдара мегирем. Хуб, инҷам ҳами хел. Мана, хуб, мо чӣ кор мекунем инҷа? Инҷа мо анамҷа дида бошед, се навда ҳами дуюм ярус, ай дуюм навди мо сета. Мо анами байна мегирем, байна, мана байна мегирем, и се навда меистад. Мана навди байна гирифтем. Хуб, мана поён зина якум тайёр шуд. Дуюм чӣ хел? Дуюм мана и хай худаш меистам, хел омадагӣ. Дуюмам ҳами хел. Мана инҷа навда омадагӣ, навдам хел меистаи. Хуб, вая боло камтар уже кӯтоҳ мекунем мо мохчи беруни қатӣ. Хуб, инҷа оҳиста мана инҷа мебурем барои ҳосил. Хуб, ин навдам камтар кӯтоҳ мекунем инҷа. Яруси дуюм. Хуб, ана инҷа чӣ кор мекунем? Инҷа мана дида боше, поёнда ин байна мегирем, перевод мешавад поён қатӣ. Хуб, дуюм ярусам шид. Ана сеюмда чӣ кор мекунем? Охирон зинаи охиронда мана дида боше, мана хел навда рафтагия. Мана ҳамин навдое ки ай 40 сантиметр болотара, ина мебурем, ай 40 сантиметр поён будагира меиста, айда ҳосил мешавад. Мана инша мегирем, мана ин навди боло рафтагира калта мекунем нимша, мохчи беруни қатӣ. Хуб, иншам шуд. Анаки ин навде ки боло рафтагия, навди боло рафтагия, мо чӣ кор мекунем? Мо ҳамин навдая ина ҳамиҷа ҳамиҷа метавонем инҷа перевод гирем, як вариант. Хоҳем ки болои бад наро, анамиҷа ҳозир перевод мегирем поён ин тарафда. Мана, хоб, ҳозир мебурем. Мана мо буридем иҷа, не, анами боло буридем. Мана ду навда исрофтага байна буридем. Мана дуюм навдаи асосии мо зинаи сеюм будагида, мана инам тайёр шуд. Анакун охирон навда мо, мана охирон навда чӣ кор мекунем? Ин места, ин ҳосила инда. Хуб, ман ҳами дида боше, ҳами боло будагира бо ҳамун тартиб қати мана ина мегирем, ина мебурем ай бех. Мана ҳами ҳалқа ҳаст, ҳами ҳалқа қати мегирем. Хуб, анакун болои ба як навдае ки ҳамин сола прирост додагиай, мана баландай, ҳамина мо нисфша мебурем, тамом. Мана чормағзе ки 6-7 сола мумкин чормағз бошад. Мана ман ҳамин шаклда овардем. Мана, мана дига боло баланд намешавад. Мана ҳамин навдо вақте ки тарафи горизонталӣ рафт, мана навдое ки вақте ки тарафи горизонталӣ рафт, ҳам вақте ҳосилда чиндани ҳамун ҳосил осон мешавад, ҳама кор умуман ҳама ваиш осон мешавад. Мана, мана ҳамин шаклда омад. Мана як соат гузашт, гарчанде ма 2 соат гуфтем. Ҳамин процесси ҷудо кардани об хеле кам шудагия, қоқ шудагия хеле. Мо ҳамин гуфтем ки ҳамин ҷои буридагира краскаи оҳак кардан накун, аз сабабе ки ҳозир мода ҳаво аврай, камтар шамол, медонем ки борон мезана, мумкин як 3 соат пас, 4 соат пас мумкин борон зана. Барои ҳамин мо ай оҳак истифода намебарем. Ин хел вақта мо чӣ кор мекунем? Краска, краска ҳозир мо шакем. Агар ҳами камтар шамолам ки ҳаст, гуфтем ку, мумкин ҳами байни як соат, якним соат, 2 соат да қоқ шавад. Барои ҳамин мо краскаро интихоб мекунем. Ман ҳами ҷои буридагида краска мешакем мо. Ҳозир мегирем. Ҷои ки буриш кардем, краскара мешакем.